ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастанд. муҳаммад баҳри халқат, медиҳи қурбони ҷонатро. муҳаммад роҳи ҳақ, иҷро намояд ормонатро. муҳаммад ҳеҷ гоҳ беҷо нахоҳад кард амонатро. муҳаммад то дами маргаш нависад ҳар хиёнатро. муҳаммад ҳарфи ҳақ буро бигардонад забонатро. худованд хор гардонад тамоми душманонатро. муҳаммад даъваташ бедор кунад мардони бонангро. муҳаммад нафраташ безор кунад дуздони бенангро. муҳаммад ҳасраташ бо ор кунад мардони дилсангро. муҳаммад нафраташ бемор кунад он нақшкаши ҷангро. муҳаммад нафраташ бемор кунад он нақшкаши ҷангро. ҳамватанони азиз, иншоаллоҳу раҳмон хабарҳои беҳтарин ва пешравиҳои хуб иншоаллоҳ мо ба шумо мерасонем. моҳои наздик, фақат шумо натарсед. бояд мо ин тӯдаи авбошро якбара кунем, мардуми сарбаланди тоҷикро аз зулму ситами эмомалӣ раҳмонову қотилони атрофаш раҳо кунем. инҳо ҳеҷ кас ҳастанд. инҳо на нанг доранд, на номус доранд, на виҷдон доранд, на аз миллати мо ҳастанд, на аз дини мо ҳастанд. инҳо як миллате ки умуман инҳо на нанг дорану на номус дорану на фарҳанг дорану на яъне миллат доранд. инҳо як миллате ки бемиллат ҳастанд. ба ҳамин хотир натарсетон, инҳо шикасташон наздик аст иншоаллоҳу раҳмон. фарҳанги тоҷикӣ гуфта куни тамоми заношонро луч кардан, мехоҳанд ки модару хоҳари тоҷика беиффат кунанд. вале номаҳкул кардем ки мо иҷозат диҳем ки ин ҳаромиҳо чӣ гӯҳи зиёдтие хӯранд бо сардории пирхоки раҳмонов ин корашона яъне идома диҳанд. ҳаргиз мо иҷозат намегузорем. инҳо бигзор заношон фоҳиша, духтарошон фоҳиша, набераҳошон фоҳиша, хеле ки зиндагӣ мекунанд кардан гиранд, вале ба модару хоҳари тоҷик кордор нашаванд ки инҳо хело шаттаи сахт мехӯранд. ҳамватанони азиз, ба ҳамин хотир бедор шаветон. ҳиҷобу сатри модару хоҳари тоҷика ин фарҳанги мо нест. гуфта имрӯз бо ҳамун куртаҳои атласшон куни лучу сари лучу бо синаҳои кушода селфи карда дунё ба намоиш додастанд ки ана фарҳанги тоҷик. гуфта аввал раҳмонов гӯҳ хӯрдааст, баъд хоялесонаш гӯҳ хӯрдем, баъд ғамниятҳое ки на нанг доранд, на номус доранд, заношона, духтарошона, модарошона бурдан таги пои ин пирхок парафтанд, инҳоям гӯҳ хӯрдем ки ин либос либоси модару хоҳари мо бошад. ман аксе ки рӯзи ҷума гирифтам дар Гурҷистон, дар назди масҷиди калони Гурҷистон рӯзи ҷума буд. баромада нигаҳ кунем ки ин давлат як давлати озод аст. ҳама модару хоҳарои мусулмон ҳиҷоб доранд, ҳатто ниқоб доранд, озодона зиндагӣ мекунанд. имрӯз ин ҳаромзодаҳо куни модару хоҳари тоҷика луч карден, ранги духтарои раҳмонов 7 духтари фоҳиша куношон луч. ин фарҳанги фоҳишагӣ мехоҳанд ки ба сару дар гардани ин мардуми модару хоҳари мо бор кунанд, вале ино номаъқул кардем. инҳо ҷинсашон фоҳиша ки аст, фоҳиша мераванд. инҳоро ислоҳ кардан бисёр душвор аст. инҳо на лоиқи насиҳат ҳастанд, инҳо на лоиқи пуштибонӣ кардан ҳастанд. инҳо як ҳаромзода ва ҳаромзода омаданд, ҳаромзода мераванд. ба ҳамин хотир бояд бедор шуд. аллоҳи меҳрубон гуфтааст ки зебогии занҳо барои шавҳарҳошон аст, на ин ки барои кулли
даюсою беномусою бешарафою валадзиноҳо ранги раҳмонов бурори модару хоҳарата кунаша луч кунию дар назди ин пирхук намоиш диҳӣ. ин бигзор духтароша бурд дастошона да дасти президенти Хитой часпонд чӣ гӯҳе хӯрд вай ихтиёри вай аст. мо ба ин пирхук бо духтаронаш кор надорем, вале инам ба мо кор нагирад ки дар кунаш чӯб зада аз даҳонаш кишида мегирем. ба ҳамин хотир миллат бедор шавед. Миллат бедор шавед ки ба фоҳишагӣ бурда расонидост мову шумора. фардо рӯз сиёҳ ба назди парвардигори хеш барнагардед. ҳушёр бошед, он ки инҳо душмани мову шумо ҳастанд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.